салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. барномаи навбатии фатрро дар такя ба шаҳри рақобатҳои даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум пешниҳоди шумо мекунем. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати теннисӣ аст. моро ҳамроҳӣ кунед. даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ғайриинтизор табаддулоти аҷиберо ба миён гузошт. то анҷоми рақобатҳо ҳамагӣ ду даври дигар боқӣ мондааст ва таҳаввулот ин аст ки дастаи Куктош ки то ин дам лидерии ҷадвали мусобиқаро бар уҳда дошт, ғайри чашмдош баъди баргузории рақобатҳои даври 20-ум яку якбора ба мавқеи дуюм рафт ва инак мо дастаи ҳосилотро барои чанд муддат ҳамчун дастаи лидери ҷадвал муаррифӣ мекунем. гап сари ин аст ки бозии дастаҳои Куктош ва Барчӣ бо сабабҳои маълум ин навбат ба таъхир афтод ва ҳосилот бо шикаст додани дастаи Сароикамар шумораи холҳояшро ба 50 расониду ба садри ҷадвали мусобиқа баромад. ҳоло Куктош дар 20 давр ҳамагӣ 18 бозӣ баргузор кардааст ва ҳосилот бошад 19 рақобат анҷом додааст. аз ин рӯ барои ҳамчун лидери асосии ҷадвал муаррифӣ кардани дастаи ҳосилот шояд барвақт бошад. ба ҳисоби математикӣ ҳам агар Куктош ҳар дуи бозӣ ва ҳосилот ҳамон як бозии ба таъхирафтодаи худро бо ғалаба паси сар кунанд, дар ин ҳол ҳам дастаи Куктош ба мавқеи қаблии худ бармегардад. аммо шогирдони Тоҳир Муминов чӣ гуна гуфтем мисли оғози мавсим ҳунарнамоӣ надоранд ва ин метавонад дар мубориза бо ҳосилот барои мавқеи аввал таъсири бад гузорад. аз дастаҳои поёнӣ танҳо Динамо шонс дорад ки барои мавқеъҳои роҳатдиҳанда ба Лигаи олӣ мубориза барад. онҳо ҳоло 41 имтиёз доранд ва дар сурати бо ғалаба паси сар намудани се бозии ба таъхирафтодаашон имкон доранд ки бо ҳосилот ё Куктош ҷой иваз намоянд. ин ҳам аз ду бозии оянда ва рақобатҳои ба таъхирафтодаи дастаҳои Куктош ва ҳосилот вобастагӣ дорад ки ба назари ман дастаҳои аввал ин бозиҳоро ба ҳеҷ ваҷ ва он ҳам дар чунин фурсати ба қавли нозук аз даст намедиҳанд. хулас шонси Динамо ба андешаи ман 80/20 аст. панҷшер баъди интиқодҳои зиёд ҳаминак ба мавқеъҳои мобайнии ҷадвал баргашт ки то ин дам як хона боло аз мавқеи аутсайдерон қарор дошт ва вазъияташ хеле муташанниж ҳам буд. аз ин рӯ мухлисони дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ метавонанд аз бозингарони дастаи Ваҳдат миннатдор бошанд ки имсол вазифаи ҳадя додани имтиёзҳоро барои дастаҳои дигар бар уҳда дошт. дар 20 даври мусобиқа шумораи холҳои дастаи Ваҳдатӣ аз ду боло нашуд ва ин ду хол ҳам дар ду бозии мусовии аввали мавсим ба даст омада буд ки он вақтро як нав замони сардаргумӣ барои кулли дастаҳо унвон додан иштибоҳ нест. аз дастаҳои таъхонаи ҷадвал аз ҳама беш аҳволи дастаи Ваҳдат бад аст ва дастаи дуюме ки онҷост ин сарҳадчӣ аст ки ҳоло барои аз ин хона раҳо шудан имкон дорад. дастаи ноҳияи ҳамадонӣ баргашт ба Лигаи дуюмро намехоҳад ва ҳоло дар кулвори худ 15 имтиёз ҷамъоварӣ кардааст ки дар сурати ба ғалаба паси сар намудани бозиҳои лағвшудаашон метавонанд бо дастаи Гулистон ҷой иваз намоянд. дастаи Гулистон бо унвони хонашеру майдонғариб ин мавсим 19 имтиёз гирифтаанд ва ягон бозии ба таъхир гузошта надоранд. аз ин рӯ дар мусобиқа боқӣ мондани ин даста зери суол меравад. дастаи хушсалиқаи мавсими имсола ба фарзияи ман ин Сароикамари 5 буд. бачаҳо ба қавле мотиватсияи олӣ доштанд ва иштибоҳи ягонаашон он буд ки бозиҳои аввали мавсимро як нав хунукназарона паси сар карданд. аз ин рӯ баъди ба худ омадан дар миёнаи мавсим феълан дар чоргонаи аввали ҷадваланд, вале шонси роҳхат ба Лигаи олӣ ба пуррагӣ аз даст рафт. агар соли оянда бо чунин суръат бозӣ кунанд, пас бо боварии том гуфта метавонам ки роҳхати Лигаи олӣ ҳаққи ҳалолашон мешавад. хулас таваҷҷӯҳ мекунем ба чанде аз паҳлӯҳои дигари даври 20-ум. дастаи Душанбе омада дар охири кор ҳамаро қоил кард. нокомиҳои пайҳами дастаи мазкур гумонам пурра умеду мухлисонашро барбод дода буд. гуфтем бозӣ бо Ҳулбуг барояшон хеле мушкил паси сар мешавад ки не, баръакс душанбегиҳо дар муқобили дастаи Восегӣ беҳтарин рақобати худро нишон доданд ва ҳатто тавонистанд ки яке аз беҳтарин дастаҳои чемпионатро шикаст бидиҳанд. бозӣ дар майдони марказии шаҳри Ҳисор сурат гирифт ва аз аввали дидор футболбозони дастаи Душанбе бартариати рақобатро бар худ гирифтанд. ҳуҷумҳои пайдарпайи ин даста воқеан вазъияти бозӣ
бозингарони Ҳулбугро танг сохт ва кор то ҷое расид ки душанбе ҳатто бо бартарияти 2 гол аз рақиб пеш гузарад. Инам дар ҳоле аст ки душанбе чанд вақти охир бо чунин ҳисоб ва омори ҳайронкунанда муқобили ягон дастаи чемпионат баромад накарда буд. хулас ин рақобатро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ки якҷо тамошо мекунем. яке аз бозии ҷолиби даври мазкур бо иштироки дастаҳои душанбеи шаҳри душанбе ва ҳулбуки ноҳияи восеъ сурат гирифт. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор доир гардид. аз дақиқаҳои аввал мо бозии ҷолибу ҳуҷумкори дастаҳоро шоҳид гардидем. маълум мешуд ки дастаи душанбе бо як омодагии хуб ба ин рақобат тайёрӣ дидааст. мо бозиро бештар дар хатти ҳуҷум шоҳид мегардидем. ҳарчанд имкониятҳои зиёди голзанӣ барои ҳарду даста ба вуҷуд меомад, аммо аз ҳолатҳои голзанӣ футболбозон на чандон хуб истифода мекарданд. дар қисмати аввал бартарии шогирдони Карим Тошпулодов нисбат ба ҳариф назаррас буд ва аз имкониятҳои доштаашон тавонистанд билохира дар дақиқаи 12 бо голи задаи Шахид Нуров ҳисоби бозиро кушоянд. футболбозони дастаи Ҳулбуг бошад баъди голи сардодаашон якам фаъол гардиданд ва фишорро дар хатти ҳамла зиёдтар намуданд. аммо дар ҳолатҳои ҳуҷумҳои барқосо аз сӯи дастаи душанбегӣ дар хатти дифои Ҳулбуг мушкилотҳои зиёд ба назар мерасид. дар дақиқаи 19 дар ҳуҷуми навбатӣ боз Шахир Нуров дар хатти ҳамла хуб ҳунарнамоӣ кард ва баъди гузариш аз дарвозабон бо зарбаи худ голи дуюми даста ва дуюми хешро ба номаш муҳр зад. рафти рақобат маълум мекард ки бозингарони тими Ҳулбуг на чандон дар ҳолати хуби ҷисмониву равонӣ қарор доранд. баъди баргашти Аваз Қамчинов ба дастаи Ҳулбуг дар хатти ҳамла мушкилотҳои ҷой дошта то кунун бартараф нашудааст. дар қисмати мазкур дар дохили ҷаримагоҳ як маротиб зидди Аваз Қамчинов дарвозабони ҳариф қоидаи бозиро вайрон намуд ва довари марказ ба зарбаи пеналти ишора намуд. аммо аз ин вазъияти 100% голзанӣ худи ҳамлагар натавонист ба задани гол даст ёбад. фаъолии футболбозони меҳмон дар дақиқаҳои охири пайти якум имкон дод ки ҳадди ақал ба задани як гол мушарраф шаванд. аниқтараш дар дақиқаи 37 Амирҷон Алихонов баъди паси Аваз Қамчинов муаллифи голи ягонаи дастааш гардид. ҳарчанд имконият боз барои дастаҳо буд, вале бо ҳамин ҳисоб қисмати аввал анҷом ёфт. дар қисмати дуюм мо шоҳиди бозии шадиде гардидем. қоидавайронкунӣ аз тарафи ҳарду тим зиёд рух медоданд ва довари марказ низ чандин аз футболбозони ҳарду дастаро бо корти зард муҷозот намуд. яке аз қоидавайронкунии ҷиддӣ аз тарафи сарвони дастаи Ҳулбуг Абдухолиқ Алимов зидди Шахид Нуров ба он оварда расонид ки ҳамлагари дастаи Душанбе ҷароҳати ҷиддиеро бардорад. дақиқаҳои баъдӣ то чанд бозии шиддатнок ва ҷиддӣ сипарӣ мешуд. фаъолии дастаҳо баробар буд ва баҳри задани гол ҳарду бошгоҳ зиёд талош менамуданд ва билохира дар дақиқаи 71 Анушервон Наврӯзов голи ниҳоии ин рақобатро ба самар расонд ва ҳисобро 3-1 ба суди дастааш намуд. дақиқаҳои баъдиро футболбозони Ҳулбуг аз лиҳози рӯҳиву равонӣ тамоман аз даст дода буданд ва дар ҳолатҳои на чандон ҷиддӣ бо довар ва футболбозони рақиб бархурд мекарданд. ҳарчанд тағйиротҳоро мо дар дақиқаҳои баъдӣ шоҳид гардидем, аммо ба рафти бозӣ ягон дигаргунӣ ворид насохт. баъди 3 дақиқаи изофанамудаи довари марказ бозии дастаҳо анҷом ёфт. бозиҳои дигари даври мазкур ғайри рақобати дастаҳои Куктош ва Барчӣ анқариб ҳамагӣ баргузор гардиданд. бозии дастаҳои Гулистон ва Сарҳадчӣ низ хеле хуб сурат гирифт ва чӣ гуна гуфтем Сарҳадчӣ имкони аз таҳхонаи ҷадвал баромаданро дорад. хулас дастаи ноҳияи ҳамадонӣ бо ҳисоби 2-1 Гулистонро шикаст дод ва дастаи Ваҳдат бошад ин навбат ҳам дар майдони худ аз ҷониби дастаи Паншер мавриди голборон қарор гирифт. Паншер бо ҳисоби бузурги 6-0 дастаи Ваҳдатиро мағлуб намуд. Моҳир ва Динамо бозии баробар нишон доданд ва рақобат бидуни гол ба поён расид. ҳосилот бошад дар сафар дастаи Саройкамарро бо машаққат бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ҷадвали умумии чемпионат ин навбат чанд тағйирот дорад. масалан ҳосилот бо 50 имтиёз ба садри ҷадвал баромад ва Куктош бо сабаби доир нашудани рақобати навбатиаш бо ҳамон 48 имтиёз ба зинаи дуюм рафт. Динамо ки дар бозии даври мазкур бо дастаи Моҳир имтиёзҳоро тақсим карданд, боз чанд қадами дигар аз эстафетаи мусобиқа қафо монд ва феълан бо 41 имтиёз дар зинаи сеюм аст.
тахонаи ҷадвал ҳоло тағйирот надорад. Ваҳдати шаҳри Бағдад бо ҳамон 2 имтиёз дар охирин зинаи ҷадвал ва сарҳадчӣ феълан 15 имтиёз ба даст овардааст, ки дар хонаи 11 қарор дорад. дар миён танҳо ба Панҷшер муяссар гардид, ки баъди ҳамагӣ 2 давр аз зинаи 10 ба зинаи 6 барояд. бозиҳои даври пеш аз охирини чемпионат ба таври зайр сурат мегиранд. ҳосилот дар майдони худ дастаи Гулистонро интизор аст ва бозии марказӣ бо иштироки дастаҳои Динамо ва Саройкамар дар майдони маъруф бо номи Спартак барпо мешавад. ҳулбук барои бештар кардани имтиёзҳои худ имкон дорад, ки дар бозӣ бо дастаи Ваҳдат ғалаба ба даст орад. ин бозӣ дар майдони хонагии дастаи ҳулбук сурат хоҳад гирифт. дастаи Барчӣ бо дастаи Душанбе дидор анҷом медиҳад. 2 бозии охир миёни дастаҳои Панҷшер ва Моҳир дар майдони марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва сарҳадчии Куктош дар майдони ноҳияи Ҳамадонӣ сурат хоҳанд гирифт. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат низ ин навбат ягон тағйироти кул ба миён наомад. ҳоло ҳам футболбози дастаи Гулистон Муҳсин Рустамзода бо ҳамон 26 гол дар мавқеи аввали рӯйхат қарор дорад ва футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад бо 18 гол мавқеи дуюми рӯйхати мазкурро ишғол намудааст. футболбози дигари дастаи Куктош Худоидод Узоков бошад бо 15 гол дар мавқеи сеюм ва футболбози дастаи Ҳосилот Амирҷон Худоидодов бошад бо 14 гол мавқеи чорумро ишғол кардааст. футболбози дастаи Ҳосилот Далер Чолов бошад 12 гол дорад ва феълан дар мавқеи панҷуми рӯйхати мазкур қарор гирифтааст. дар бозӣ бо мухлисони навбат ягон пешгӯии дуруст пайдо накардем. буданд баъзе пешгӯиҳо, вале як нафар як бозиро чанд фарзия ё худ версия пешниҳод кардааст, ки ин қобили қабул нест. яъне шумо ҳақ доред танҳо як бозиро як маротиба пешгӯӣ кунед. хулас шуморо мебояд барои ба даст овардани тӯҳфаи сарпарасти барнома ширкати теннисӣ як бозиро як маротиба пешгӯӣ намоед. бароятон муваффақият. то дидори навбатӣ. хайр.